шабакаи иттилоотии ҷаҳоннамо барномаҳои худро барои имрӯз 31 январи соли 2022 оғоз мекунад. Дар студия бо хабарҳо Зарнигор Равшанзода. муддати 3 моҳ аст ки дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 идома дорад. дар намоишгоҳ бузургтарин кишварҳои олам дастовардҳои илмӣ, техникӣ, технологӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии худро ба намоиш гузоштанд. дар қатори 192 кишвари ҷаҳон дар ин намоишгоҳ дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар соҳаҳои мухталиф ба намоиш гузошта шуданд. тибқи пешгӯиҳо давоми 6 моҳи баргузории ин намоишгоҳ ҳудуди 25 миллион нафар аз ин намоишгоҳ дидан хоҳанд кард. яъне ин имкони хуби муаррифии бренди миллӣ, урфу одат, анъанаҳои ниёгон ва содироти маҳсулоти ватанию роҳ ёфтан ба бозори ҷаҳонӣ мебошад. ҳамкорамон Ҳофизи Маҳмадалӣ низ дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб қарор доранд ки айни замон бо ӯ мустақиман дар тамос мешавем. салом Ҳофиз, мегуфтед ки намоишгоҳи Экспо 2020 чӣ гуна намоишгоҳ аст ва таваҷҷӯҳу таассуроти боздидкунандагони павилёни Тоҷикистон чӣ гуна аст? марҳамат. ташаккури зиёд. воқеан ҳам яке аз намоишгоҳҳои бузурги байналмилалӣ ин Экспо мебошад ки ҳамасола дар ин ё он кишвари олам баргузор мешавад. ин намоишгоҳи сатҳи баланд инавбат дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор гардида истодааст. дар намоишгоҳ бузургтарин кишварҳои олам дастовардҳои илмӣ, техникӣ, технологӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии худро ба намоиш гузоштанд. дар қатори 192 кишвари ҷаҳон дар ин намоишгоҳ дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар соҳаҳои мухталиф ба намоиш гузошта шуданд. гӯшаи Тоҷикистон дар даромадгоҳи асосии намоишгоҳ дар минтақаи рушди устувор маскан гирифтааст. хитъаи намоиши Тоҷикистон дар Экспо 2020 дар асоси ташаббусҳои глобалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар зермавзӯи рушди устувор таҳти унвони об барои рушди устувор ташкил шудааст. дар гӯшаи намоиши Тоҷикистон бо такя ба санъати меъмории муосири миллӣ бо истифода аз унсурҳои миллӣ, биноҳои зебо, табиати мафтункунанда, захираҳои обӣ, иқтидорҳои сайёҳӣ, намунаи кӯҳҳои баланд, ҳунарҳои мардумӣ, боғҳои зебо ва ташаббусҳои глобалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ шуданд. ҳамин тариқ бо имконоти хуби намоишӣ, имкониятҳои табииву истеҳсолӣ, иқтидори гидроэнергетикӣ аз ҷумла фарҳангу таърих, соҳаҳои саноату кишоварзӣ, инчунин сайёҳӣ ва сармоягузории Тоҷикистон, саноати хӯрокворӣ, кӯҳкорӣ, роҳсозӣ, шаҳрсозӣ, гиёҳҳои коркардшудаи шифобахш, ҳайвонотҳои нодир аз қабили гӯсфанди маркополо, бузи морхӯр, бабри барфӣ ва ғайра дар шаклҳои расмҳои калонҳаҷм, амсила, видеофилмҳо, маводҳои иттилоотии чопӣ ва электронӣ ба ҷаҳониён манзур мегардад. роҳбарияти Экспо ва дигар меҳмонон ба гӯшаи намоишии Тоҷикистон барои ташкили қитъаи зебо ва услуби ғайриоддиву диққатҷалбкунандаи муаррифии имконоти Тоҷикистон баҳои баланд доданд. дар намоишгоҳ вазорату идораҳои кишвар ва намояндагони бахши хусусии иштирок ва молу маҳсулот ва нигораҳои худро пешниҳод намуда, инчунин дар ташкили павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм гузошта истоданд. корхонаҳои асали Тоҷикистон, Авеста Груп, ширкати ҳавопаймои Somon Air, корхонаи асрори санг, бренди Lal Textile, ширкату ассотсиатсияи ҳунармандони суғд, ассотсиатсияи шикорчиён ва дигар сохторҳои давлатӣ ва ширкатҳои истеҳсолии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаҳои беҳтарин ва хушсифати маҳсулоти худро ба маъраз гузоштанд. хуб, намоишгоҳи ҷаҳонии Дубай Экспо 2020 то кай идома меёбад? намоишгоҳи умумии ҷаҳонии Экспо 2020 30 сентябр дар маҷмӯаи Алвасл ташкил шуда муддати 6 моҳ аз 1 октябри соли 2021 то 1 апрели соли 2022 дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб идома мекунад. дар ин замина ба ҷумҳурии Тоҷикистон қитъа бо масоҳати умумии 430 метри мураббаъ пешниҳод шудааст ки дар қабати якуми масоҳати майдони намоишгоҳ 230 ва дар қабати дуюми масоҳат 200 метри мураббаъ барои ҷойгир кардани анборхонаҳо, иқтидорҳои корӣ ва дигар иншооти техникӣ пешбинӣ шудааст. аз павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб ифтитоҳ шудааст, ҳамарӯза садҳо нафар меҳмонон дидан мекунанд. аз павилёни Тоҷикистон рӯзҳои оддӣ зиёда аз 5000 нафар ва дар рӯзҳои истироҳатӣ зиёда аз 10000 нафар дидан мекунанд. қисми зиёди меҳмонон аз Ҳиндустон, Олмон, Фаронса, Арабистони Саудӣ ва Британияи Кабир мебошанд. то имрӯз намояндагони 185 кишвар аз намоишгоҳ дидан намуданд. намоишгоҳ дар байни ҷавонон шӯҳрати хоса пайдо кардааст, зеро 70% меҳмононро ҷавонони то 18 сола ташкил медиҳанд.
бояд гуфт ки намоишгоҳи умумиҷаҳонии экспо чорабинии муҳими байналмилалӣ буда дорои таърихи бой мебошад ва дар кишварҳои гуногун аз соли 1851 ин ҷониб гузаронда мешавад. айни ҳол экспо барои кишварҳои иштирокчӣ на фақат макони муаррифии навгониҳои технологӣ ва техникӣ, балки имконияти хуби дигар барои муаррифии иқтидорҳои сайёҳӣ мебошад. дар баробари дигар корхонаву ширкатҳои тоҷикистон корхонаҳои коркарди обҳои ташначикани сиёма дар намоишгоҳи экспо 2020 маҳсулоти худро ба намоиш гузоштааст. оби сиёма аз рӯи стандартҳои эътирофгардидаи ҷаҳонӣ фаъолияти худро ба роҳ монда, на танҳо маҳсулоти воридот ивазкунанда, балки ба содирот нигарондашударо низ истеҳсол намуда истодааст. корхонаи обҳои ташначикани сиёма аввалин ширкатест ки иҷозатномаи нишони сифати аморатро таҳти унвони эмират Quality Mark ба даст овардааст. ин имкон медиҳад ки сиёма фурӯши қонунии маҳсулоти худро дар тамоми қаламрави Аморати Муттаҳидаи Араб ба роҳ монад. аллакай маҳсулоти сиёма дар марказҳои бузурги савдои Дубай HBK Food for Lease ба фурӯш гузошта шуда харидорони худро пайдо намудааст. инчунин сиёма нақша дорад ки обҳои худро ояндаи наздик ба дигар кишварҳои ҷаҳон содир намояд. бо дар назардошти аз ҷониби маҷмӯаи Созмони Милали Муттаҳид эълон шудани солҳои 2018-2028 ҳамчун 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ки пешниҳоди бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, намоишгоҳи Тоҷикистон ҳам ба мавзӯи об ва нақши он дар таъмини ҳаёт бахшида шудааст. яъне ин имкони хуби муаррифии бренди миллии урфу одат, анъанаҳои ниёгон ва содироти маҳсулоти ватанию роҳ ёфтан ба бозорҳои ҷаҳонӣ мебошад. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки ҳамкорамон Ҳофизи Маҳмадалӣ дар намоишгоҳи Экспо 2020 қарор доштанд ва мустақиман бо мо ҳамсӯҳбат шуданд. бо расидани дигар хабарҳо шуморо дар фурсати наздик дар нашрҳои навбатӣ ошно мекунем. бо шабакаи ҷаҳоннамо бимонед.